дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мураббии шаҳри душанбе ғолиби даври ҷумҳуриявии озмун гардид. мулоқоти раиси вилояти суғд бо намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии қирғизистон дар Бодканд. дар шаҳри Хуҷанд маҷмӯи варзиши суғд арена бунёд мешавад. ифтихори Тоҷикистон Сомон Маҳмадбеков дар бозиҳои Осиёи Ханчжоу 2022 ба медали тилло шарафёб гардид. беҳрӯз Хоҷазода дар бозиҳои Осиёи Ханчжоу 2022 соҳиби аввалин медали биринҷӣ гардид. мураббии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 119 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе Шукрона Мадиева ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни мураббии соли Тоҷикистон 2023 гардид. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар даври ниҳоӣ 5 нафар мураббиёни муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ аз шаҳри Бохтари вилояти Хатлон, ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ва шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯсони-Падахшон иштирок намуда аз рӯи 6 шарт, яъне муаррифии фаъолияти педагогӣ, дониш ва маҳорати касбии мураббӣ, мисли мудаввар, машғулияти таълимӣ, тасвир намудан ва сохтани манзара бо дархости ҳайати доварон ва таҳлили ҳолатҳои равонӣ, ҳунару маҳорати хешро нишон доданд. дар ноҳияи Лайлаки вилояти Бодканд мулоқоти раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии Қирғизистон дар вилояти Бодканд Абдикарим Алимбаев баргузор гардид. дар мулоқот ҷонибҳо қайд намуданд, ки таъмини иҷрои қарорҳои қабулшуда ҷиҳати ҳифзи амнияти мардум ва таъмини сулҳу субот дар сарҳади давлатӣ муҳим мебошад. бо мақсади пешгирии нофаҳмиҳои гуногун дар байни шаҳрвандон, таъмини амнияти ҷомеа аз ҷониби роҳбарони вилоятҳо ба раисони шаҳру ноҳияҳои ҳамсарҳад ва роҳбарони сохторҳои қудратӣ барои гузарондани чорабиниҳои муштарак дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. зимни суҳбат раисони вилоятҳои Суғду Бодканд бори дигар нигоҳ доштани оромӣ ва субот дар минтақаҳои марзи ду кишварро муҳим арзёбӣ карданд. илова гардид, ки рӯзҳои охир нашри матолиби марбут ба марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар расонаҳо баҳсҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехта андешаҳои норавшан баён шудааст. бо назар доштаи ин зарур шуморида шуд, ки ҷонибҳо аз арзёбии нодурусти масъалаҳои марбут ба марзи Тоҷикистону Қирғизистон ва ҳамчунин вазъи сарҳад худдорӣ намоянд. дар зимн сокинон низ бояд ба маълумоти ғайрирасмии носанҷида, ки метавонад иғвои гурӯҳҳои манфиатхоҳ бошад, бовар накунанд. муҳим аст, ки шаҳрвандон минбаъд таваҷҷӯҳи худро ба сомонаҳои боэътимод ва расмии идораҳои давлатӣ ва шабакаҳои иҷтимоии расмии ду кишвар равона созанд. роҳбарони вилоятҳо ҳамчунин илова намуданд, ки дар роҳи мустаҳкам намудани муносибатҳои неки ҳамсоягии байни мамлакатҳоямон нақши асосиро сокинони ду ҳамсоя кишвар мебозанд, ки алоқаҳои чандин асраи дӯстӣ, оилавӣ ва маънавӣ доранд. тарафҳо таъкид карданд, ки тамоми масъалаҳои ба вуҷуд омада танҳо тавассути гуфтушунидҳои осоишта ва бо роҳҳои дипломатӣ ҳал карда мешавад. инчунин зарур шуморида шуд, ки ҷонибҳо бандҳои протоколи рақами 42-ро бояд пурра иҷро намоянд. дар шаҳри Хуҷанд ба муносибати рӯзи шаҳри Хуҷанд бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар кӯчаи Сердарё ба сохтмони маҷмӯи муосири варзишии Суғд арена санги асос гузошта шуд. таври хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд хабар медиҳад, иншоот ҷиҳати дар амал татбиқ намудани сиёсати ҳукумат оид ба оммавигардонии варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа бунёд карда мешавад. баъди истифодадеҳӣ дар маҷмӯи варзишӣ бештар аз 50 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардида, дар як вақт то 1000 нафар варзишгар ба машқу тамрин фаро гирифта мешавад, омадааст дар иттилоия. гуфта мешавад, маҷмӯа дорои толорҳои варзиши бокс, гӯштингирӣ, гимнастикаи бадеӣ, шоҳмот, шашка, теннис, тайквандо буда бунёди толорҳои калони баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ низ пешбинӣ гардидааст. паҳлавони тоҷик Сомон Маҳмадбеков дар бозиҳои Осиёи Ханчжоу 2022 медали тилло ба даст овард, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. мавриди зикр аст, ки Сомон Маҳмадбеков дар даври аввал бо 2 имтиёзи вазарӣ бар Муайяд Звайб аз Фаластин пирӯз шуда ба даври чаҳорякниҳоӣ роҳ ёфт. дар даври чаҳорякниҳоӣ Сомон бо имтиёзи иппон бар Асад Масабирови қирғиз ғалаба намуда ба даври нимниҳоии бозиҳои Осиёи Ханчжоу баромад. дар қисмати ниҳоӣ Сомон Маҳмадбеков
Шароф дар вазни то 81 килограмм Боли Ҷунван аз Кореяи Ҷанубӣ сабқат намуда бар ӯ бо як вазарӣ ғолиб омад ва сазовори медали тилло гардид. Ёдовар мешавем ки бозиҳои Осиёи Ханчжоу 2022 аз 23 сентябр то санаи 8 октябри соли равон дар шаҳри Ханчжоуи Ҷумҳурии Мардуми Чин баргузор мегардад. Дар он 481 маҷмӯи медалҳо аз рӯи 40 намуди варзиш гузошта шудааст. Аз Тоҷикистон дар ин мусобиқа 138 варзишкар дар 18 намуди варзиш сабқат менамоянд. Ба ғолибону ҷоизадорони бозиҳои Осиёи ҷоизаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дода мешавад. Ба варзишгароне ки дар мусобиқаи мазкур медали тилло мегиранд 150 000 сомонӣ, медали нуқра 100 000 сомонӣ ва медали биринҷӣ 50 000 сомонӣ мукофотпулӣ дода мешавад. ҷудочии маъруфи Тоҷикистон Беҳрӯз Хоҷазода дар бозиҳои Осиёи Ханчжоу 2022 аз намуди ҷудо аввалин медали биринҷиро соҳиб шуд. Дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. Варзишгари тоҷик дар риштаи ҷудо Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни то 73 килограмм дар даври аввали бозиҳои Осиёи Ханчжоу 2022 бар ҷудочии Филиппин Накано Кейсей бо имтиёзи иппон ғалаба намуда ба даври чаҳорякниҳоӣ баромад. Дар даври чаҳорякниҳоӣ ӯ бар Данияр Шамшаеви Қазоқ бо имтиёзи вазарӣ зафар ёфта дар даври нимниҳоӣ аз Соичи Ҳашимотои ҷопонӣ бо як имтиёзи вазарӣ мағлуб шуд. Дар рақобат бар ҷойи сеюм Беҳрӯз Хоҷазода бар Кингдага аз Чин бо имтиёзи иппон зафар ёфта соҳиби нишони биринҷӣ гардид. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.